салом хурдтаракони меҳрубон, пеш аз он ки ба мавзӯи нав гузарем, биёед ҳарфҳои гузаштаамонро такрор намоем. А, у, о, ӯ, и, е, ш, з, л, м, н, с, б, в, д, г, к, п, р, т, х. акнун ба мавзӯи нав мегузарем. ин ҳарфи ф аст. ҳарфи ф дар забони тоҷикӣ ҳарфи ҳамсадо аст. ҳарфи ф дар аввал, мобайн ва охири калимаҳо омада метавонад. ба расмҳои зерин назар меандозем. дар ин ҷо мо чиро мебинем? Фароштурукро мебинем. дар калимаи фароштурук ҳарфи ф дар аввал меояд. дар ин расм мо фонусро мебинем. албатта ҳарфи ф дар аввали калимаи фонус ҳам меояд. калимаҳои зерин низ бо ҳарфи ф сар мешаванд. фаррош, фатир, фарзанд, фаввора, фасл, фурӯшанда, фақир, фил. тарзи навишти ҳарфи ф дар хат чунин аст. ҳарфи ф чунин навишта мешавад. фи худро менависем. биёед акнун калимаҳои зеринро мехонем. оф, оф, тоб, тоб, офтоб, садаф, даф, садаф, ат, роф, роф, атроф, фонус, фонус, фавво, фаввора, фаввора, фирӯз, фирӯз, баро, баромад, баромад, фил, фил. биёед номи фирӯзро дар тахтаи синф менависем. фи, рӯз, рӯз, фирӯз. калимаи фонусро менависем. ф, о, фонус, фонус. хонданро давом медиҳем. оф, офтоб, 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 баро, баромад, баромад, офтоб баромад. атроф, атроф, гарм шуд,
اطراف گرم شد. فیروز فیروز نزدی نزدی فواره فواره آمد. فیروز نزدی فواره آمد. صدف صدف نیز آمد. صدف نیز آمد. خورترکان مهربان، در همین جا درس امروزه ما به آخر رسید. نیک نام و سربلند باشید.